салом мегӯям ба бинандаи азизи радиои озодӣ, ҳамаи онҳое ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доранд ва шаълаи гулхоҷа ҳастам, ки ташаккур мегӯям, ки доим барои тамошо кардан барномаҳои мо ва барномаи хабарии радиои озодиро интихоб мекунед ва ҳамкорони мо аз сартосари Тоҷикистон ва дигар кишварҳои дунё доим талош мекунанд, ки шуморо пайваста дар ҷараёни таҳввулоти тозаи Тоҷикистону ҷаҳон нигоҳ доранд ва бо арзи сипос ба якояки шумо, ки шумо бетараф нестед дар нисбати гузоришҳои мо ва назарҳои худро дар бобати ин ё он мавзӯъ менависед ва албатта агар ин шарҳҳо созанда бошанд ва бидуни таҳқир бошанд, албатта ин боз ҳам беҳтар аст. Бо умеди ҳамкорӣ барои шумо азизон, ман сархати мавзӯи имрӯзи барномаи хабарии радиои озодиро, ки баъд аз камтар аз 2.5 соат дигар пешниҳоди шумо мешавад, ироа мекунам. Хуб, имрӯз бо сафари серӯза Александр Лукашенко, раҳбари ҷумҳурии Беларус, ба Душанбе омад ва ин лаҳзаҳо бо Эмомалии Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, мулоқоти як ба як доранд ва дар ин мулоқот ҷонибҳо дар бораи чӣ гапу гузор мекунанд ва кадом созишномаҳоро ба имзо мерасонанд, мо дар рафти барнома барои шумо хоҳем гуфт. Ҷанг дар Сурияву Ироқ ва мусодираи амвол дар Тоҷикистон. вакилони тоҷик ба кодекси ҷиноии кишвар тағйирот ворид карданд, ки тибқи он минбаъд ҷангҷӯёни тоҷик аз молу амволашон дар ватан маҳрум мешаванд. Ин тағйирот ба бархе аз ҷиноятҳои дигар низ дахл дорад. Ин кадом нави ҷиноятҳое аст, шумо метавонед дар барномаи мо бо тафсил бифаҳмед. Ва дар Душанбе тазоҳуроти қаблан таризишударо пароканда карданд. Ин тамрин шабона дар маркази шаҳри Душанбе баргузор шудааст ва нигаронии сокинони атрофи он ҷоро ба вуҷуд овардааст. Чуну чароро мо баъд аз чанд лаҳзаи дигар пешниҳоди шумо хоҳем кард. Аъзои шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид дар як нишасти изтирорӣ ҳодисаи хунини марбут ба тазоҳуроти фаластиниён дар назди марзи Исроил баррасӣ мекунанд. Бояд гуфт, ки ин тазоҳурот дирӯз дар пайи он баргузор шуд, ки амрико дар Байтулмуқаддас расман сафорати худро боз кард ва дар пайи он фаластиниҳо ба кӯчаҳо баромаданд ва даҳҳо нафар куштаву садҳо тани дигар ҷароҳат бардоштанд. Ва дирӯз тавре ба шумо хабар дода будем, ҷасади Сайрам Холова, ҷавонзане аз ноҳияи Соро аз дарёи Куфарниён пайдо карданд, ки як ҳафта пеш ӯ худро ҳамроҳи ду фарзандаш ба дарё андохта буд ва субҳи имрӯз хабар расид, ки писари калонии ӯ Суҳбатуллои 4 сало низ як деҳа поёнтар аз дарёи Куфарниён берун оварда шудааст. Ва дирӯз пайвандон ҷасади Сайрам Холоваро ба хок супориданд ва ҳанӯз ҳам маълум нест, ки Сайрам Холова чаро даст ба худкушӣ задааст, вале тавре ҳамкорони аз лаҳзаҳои ҷаноза ва ба хоксупории Сайрам Холова гуфтанд, пайвандони Сайрам Холова наздикони шавҳарашонро дар ин қазия гунаҳгор медонанд ва ҳатто ба ислоҳ ба болои мурда ҳам роҳ надоданд. Албатта ин хеле ғамангез аст ва боиси таассуф аст, ки қариб ҳар рӯз мо аз ҳар гӯшаи Тоҷикистон 2 ва ё 3 ҳодисаи худкушии чӣ ҷавонзанон ва чӣ мардон ва чӣ ҷавононро мешунавем. Албатта маълум нест, ки сабабҳое, ки онҳоро ба ин ҳолат таҳрик медиҳад чӣ аст. Ба ҳар ҳол ҳар замон мушкилоти худро дорад, вале ба андешаи мо на мушкилоти иқтисодӣ ва на низоъҳои хонаводагӣ наметавонанд баҳои ҷонро дошта бошанд. Ва ҳар яки шумо қабл аз оне ки тасмим мегиред, ки риштаи ҳаёти худро қатъ кунед ва ё риштаи ҳаёти наздикон ва фарзанди худро қатъ кунед, биандешед, ки оё ин фарзанди шумо ё шумо сазовор ҳастед ё не. ҳатман ором бошед ва масъалаҳо худ аз худ ҳал мешавад. Танҳо бояд инсон ақли солими худро кор бифармояд, чун умр барои инсон танҳо як бор дода мешавад. Ва ҳамчунин дар барномаи имрӯз тавре мо гуфтем дар робита ба маросими ҷанозаи Сайрам Холова мо барои шумо гузориш ҳатман пешниҳод мекунем. Ва яке аз дигар мавзӯъҳои мо ин аст, ки Кумитаи занони Тоҷикистон пешниҳод кардааст, ки ба кодекси оилаи кишвар тағйирот ворид карда шавад. Онҳо мехоҳанд бо ин васила аз издивоҷи барвақти духтарон ҷилавгирӣ кунанд, чун дар Тоҷикистон танҳо то синни 18 ё баъди 18 иҷозат аст, ки
دختران به شوهر برایند، ولی طور معلوم می شود تو هنوز حالتهایی هم هستند که تا به این سین نرسیده خانواده ها فرزندان خود را به شوهر می دهند که پیامدهای نامطلوب دارد. چون و چرا این رو ما بعد از 2.5 ساعت دیگر طور گفتم برای شما در برنامه ارائه خواهیم کرد و در پس منظر این همه خبرهای ناخوش می خواهیم برای شما از حیات و سرگذشت مهران غیب‌الله و دختر یتیم توجیک نقل کنیم که هرچند در فینال سبقت سوپر در روسیه راه نیافت، اما با محبوبیت و شهرت به اندازه به وطن به دوشنبه برگشت. خلاصه ما رو همراهی کنید در آزادی ویدیو. خبرهای ما برای شما از آن زیاد است و در جریان روز باید خبرهای دیگر هم در برنامه ما دوبالگیری میکنیم و جو میدیم. ما رو در آزادی ویدیو یوتیوب تماشا کنید، در سامانه ما www.azadi.org و در شبکه‌های اجتماعی که ما آنجا صفحه های مخصوص خود را داریم.